дар вилояти Суғд давоми 6 моҳи аввали соли 2021 ду бонк фаъолияти худро қатъ намуд. ин Агроинвестбонк ва Тоҷиксодирот бонк аст. дар ин бора Зебо Сираева, муовини мудири бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, ҳангоми нишасти матбуотии ки субҳи санаи 2 август баргузор гардид, иттилоъ дод. Вай гуфт ҳоло ин бонкҳо қарзи худро дар назди мизоҷон пардохт мекунанд. албатта дар ин давра барои қатъ намудан ва дигар ташкилотҳои қарзи молиявӣ айни замон фаъолияти худро идома дода истоданд. яъне аз ҷониби дар ин самт то ин давра аз ҷониби ин ташкилотҳои қарзӣ яъне маблағҳои фонди суғуртаи шахсони воқеӣ баргардонда истоданд, яъне аз ҷониби Тоҷиксодирот банк тавассути бонки Орион банк маблағи қариб наздик 8 миллион сомонӣ ва 467 адад нафар баргардонда шудааст. аз ҷониби Агроинвестбанк бошад тариқи тавассути филиалҳои бонки Амонатбанк ба 2004 нафар маблағи 25 миллион сомонӣ баргардонда шудааст. ин корҳо албатта идома дода шудааст. яъне маблағи суғуртаи иҷтимоӣ барои бо пули миллии бо пули миллии ва 500 нишон диҳанда ва бо асъори хориҷӣ 350 нишон диҳанда ба аҳолӣ баргардонда шудааст. ва дар навбати худ ташкилотҳои қарзӣ, яъне ин ду ташкилотҳои қарзӣ барҳам хӯрда, яъне баъд аз пардохти маблағҳои суғуртавӣ боз он дороиҳо дигар қарзҳои худро баргардонда барои мардум маблағҳои онҳоро бармегардонанд. дар давраи ҳисоботи 4 кормандони низоми бонкӣ даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд ки нисбат ба ин масъала парванда боз шудааст. оид ба ин ва дигар масъалаҳо муовини мудири шӯъбаи бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Зебо Сираева маълумот дод. вай аз натиҷаи фаъолияти низоми бонкӣ дар вилояти Суғд ҳисоботи пурраро бар рӯзноманигорон пешниҳод намуд. мегӯяд новбаста аз вазъи пандемияи коронавирус натиҷаи фаъолияти низомҳои бонкӣ мутаносибан нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беҳтар мебошад. дар фосилаи на он қадар мӯътадили нимсолаи аввали соли 2021 новбаста аз таъсири омилҳои берунӣ ва хавфҳои мавҷуда ба иқтисодиёти минтақа, низоми бонкии вилояти Суғд фаъолияти хишро пеш аз ҳама барои дар амал татбиқ намудани дастуру супоишҳое ки аз паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин ноил гардиданд ба ҳадафҳои асосии сиёсати пулию қарзӣ ки асосан барои беҳтар намудани сифати дороиҳои низоми бонкӣ, афзоиш додани пешниҳоди қарзҳои дарозмуддат ба соҳибкорони истеҳсолӣ, ҳарчи бештар ҷалб кардани сармояи дохиливу хориҷӣ, бо раҳандозии технологияҳои молиявии инноватсионӣ, васеъ намудани хизматрасониҳои бонкӣ ва дар ин замина рушд додани амалиётҳои ғайринақдӣ, ҳамчунин мусоидат ба татбиқи самараноки сиёсати пулию қарзӣ, аз ҷумла нигаҳдории сатҳи мӯътадили нархҳо, таҳияи пешниҳодҳо ҷиҳати такмили санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, такмили сиёсати фоизӣ, идоракунии сатҳи умумии пардохтпазирии низоми бонкӣ, идоракунии сиёсати қурбӣ ва дар умум таъмини устувории молиявии низоми бонкӣ пайваста мебошад равона кардааст. аз рӯи таҳлили мутахассисони бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд гардиши савдои хориҷӣ дар вилоят 1025 миллион долларро ташкил медиҳад ки ин дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 26.4%-ро ташкил медиҳад. барои рушди ин соҳа бонки миллии Тоҷикистон чораҳои заруриро андешида дар ин ҷода махсусан барои рушди соҳибкорӣ корбариро ба роҳ мондаанд. фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисоди миллӣ, таъмин намудани шаффофият, коҳиш додани ҳиссаи иқтисоди пинҳонӣ, бозгардонидани дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба иқтисоди миллӣ, фаъол намудани сармоягузорӣ барои рушди соҳибкорӣ муқаррар шудааст ва ташкилотҳои қарзиро низ зарур аст ки бо назар дошти ин нуқта фаъолияти худро ҷиҳати ба роҳ мондани корҳои фаҳмондатӣ ва ҷалби бештари амонату пасандозҳоро ба роҳ монанд ки метавонад барои боз ҳам қавитар гаштани низоми бонкии кишвар, устувории иқтисодиёти миллӣ, ҷалби бештари муштариён ба низоми бонкӣ мусоидат намуда имкон медиҳад ки маблағҳои берун аз муомилоти расмӣ қарор дошта қонунӣ гардонида шуда ба муомилоти расмӣ тавассути низоми банкӣ баргардонад. дар вилояти Суғд 15 адад низомҳои бонкӣ амал мекунад ки 2 адади он хусусӣ, 4 ададаш ташкилотҳои амонатии қарзи хурд ва 9 адади дигараш фондҳои қарзи хурдро ташкил медиҳад. ҳамаи ин низомҳои бонкӣ бо мақсади рушди хоҷагии халқи кишвар ва дар ин замина ба даст овардани фоида ташкил шудааст. сандуқи қарзии ин низомҳо 2577.3 миллион сомониро ташкил медиҳад ки ин дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 15.7% бештар аст. гузориши Мафнушкурова Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.